дар замони имрӯза аксарияти хонавайроншавиҳо аз ҳама ҳисобе ки дар дилшон як нафаре, дар зиндагишон нафари дигаре. Илтимос, хоҳиш, барои галочка оиладор нашем, барои падар модар оиладор нашем, барои гапи мардум, барои замона оиладор нашавен, бар қасдам оиладор нашавен. Зиндагӣ бозича нест. Зиндагиро мо сохтем як бозичаи беш. хелеҳо бар қасд мекунанд. Фикр накунем ки бар қасд оиладор шуден метонен як каса фаромӯш карда. Як мушки дӯст надорем. дар ҷое ки диден, одат карден, агар бихоҳем ки масалан дар зиндагӣ дард накашен, азоб накашен, аз ҳамин одати аввал дур кунем худтона. Парвардигор ҳеҷ вақт ваъда надода ки як нафарро дӯст бидор, ман ба ҳамун нафар тира якҷо мекунам. ин дӯст доштанҳо ҳамаш дурӯғай, дурӯғи беш нестай. агар ки ба хотири парвардигор як каса дӯст надоштӣ, ҳеҷ вақт якҷо намешавӣ. одамое ки масалан нағзида гирифтагиам баъд мегӯянд ки мо нағзида гирифтем, қисматшон якҷо шудан бад. вақте ки дар дилат як нафари дигара дорӣ, дар зиндагӣ дигар нафара ворид накун. таваккал накун. қисмат ва зиндагӣ таваккалӣ нест. фикр накун ки метавонӣ ҳамон каса фаромӯш кунӣ. аллакай чӣ қадар сол ба сол бузург шудан гирифтӣ, ҳамон қадар муносибати ишқа ҷиддӣ қабул мекунӣ. муносибатҳои ҷиддӣ дер фаромӯш мешаванд. як мушки дӯст надор, дуюмаш ки дӯст доштӣ, талош кун ки ба дӯст доштат бирасӣ. сеюмаш агар натонистӣ расида, кӯшиш кун фаромӯшаш кун, баъд оиладор шав.